сирро бидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин бор. ассалому алайкум шунавандагони азиз, шумо нашри навбатии лоиҳаи сирро бидонро тариқи радиои садои хуҷанд гӯш мекунед. Дар студия бо шумо ҳастам ман Шамсиддин Наврӯзов. имрӯз мо дар мавзӯи саводи рақамӣ ва аҳамияти он суҳбат мекунем. барои шарҳи ин мавзӯъ имрӯз дар барнома ҳузур доранд Далер Қосимов, тренер оид ба саводи рақамӣ. ман шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккури зиёд. имрӯз мо ҳамроҳи шумо мехоҳем дар бораи саводи рақамӣ суҳбат намоем. аслан мегуфтед ки саводи рақамӣ чи аст ва чаро омӯхтани он дар имрӯз дар ҷомеа муҳим аст? ташаккури зиёд ба савол Шамсиддинҷон. имрӯза айни замон ки асри 21 асри технологияи муосир мебошад, бисёри ҷавонон, бисёри мардум оиди худи мазмуни саводнокии рақамӣ на он қадар маълумот доранд ва бисёр онҳо фикр мекунанд ки саводи рақамӣ ин як махсус маълумоте ки ё малакест ки ба мо паҳн кардан ё гирифтани маълумот имконият медиҳад. лекин агар аҳсан гап занем, саводи рақамӣ, махсус саводи рақамӣ ин махсус маълумотҳо ва малакое ки барои истифодабарии сомонаҳо, яъне интернет, саҳифаҳои иҷтимоӣ, барои истифодаи онҳо бехатар ва самаранок имконият медиҳад. яъне ҳамон усулҳое ки мо метавонем худамонро дар интернет истифода барем ки ба мо бехатар намерасонад ва вақте мо самаранок истифода барем, ин махсус саводи рақамӣ мебошад. хуб, ташаккури зиёд. оё истифода бурда тавонистани девайсҳо, технологияҳои рақамӣ маънии шахсӣ аз нигоҳи масалан рақамӣ босавод буданро медиҳад ба фикри шумо? бале, дуруст қайд кардед. яъне истифодабарии ҳозира телефонҳо, смартфонҳо, компютерҳо, яъне ҳамчунин принтер, ҳамчунин технологияе ки ба мо имконият медиҳад он маълумотое ки дар тариқи интернет ё сомона бошад паҳн кунем, ин чиз технология ҳисоб мешавад. умуман ба андешаи шумо ки масалан дар ҳамин самт масалан омӯзишҳо мегузаронед, тренингҳо мегузаронед, умуман масалан гуфта метавонед ки имрӯз сатҳи саводи рақамӣ масалан насли имрӯзи ҷомеаи мо чӣ гуна аст? Чӣ гуна масалан баҳогузорӣ карда метавонед? бисёр саволи аҷоиб додед. ман мефаҳмам барои чӣ аҷоиб. тариқе ки як сол ки мешавад ки ман дар ҳамин соҳа фаъолият мебарам ва бисёр семинар омӯзишҳо, тренинг омӯзишҳо мегузаронем қати ҷавонон, қати мардум. ба як хулоса омадем ки ҳама онҳо метавонанд истифода бари телефонҳои ҳозири замон, технологияи ҳозири замон, лекин аввалин зина, агар гӯем хато намекунем, аввалин зина истифода бурда тавонистанд халос. натиҷааш оқибаташ онҳо фикр намекунанд. масалан аз ҳама мисоли оддӣ саҳифаи иҷтимоиҳо, фейсбук масалан, ё ин ки байни ҷавонон гап занем, асосан тикток масалан, инстаграм истифода мебаранд. ҳама ҷо ки набошанд агар сурат мегиранд, албатта ин хуб аст барои паҳн кардан ва ба хотира гирифтан ҳамин маълумотҳо. ин хеле аҷоиб аст. лекин аз ҷиҳати дигар нигоҳ кунем, агар онҳо фикр намекунанд ки оқибаташ чӣ мешавад. масалан, агар шумо ҳамчунин ҷавон бошед ва оянда мехоҳед ки як ба зинаи калон расида, ба зинаи як чӣ мегӯяд фаъолияти худ дар соҳаи худ ҳамчун мутахассис бошед, ҳозира корхонаҳо бисёр эътибор метиҳанд ба саҳифаи иҷтимоии шумо. агар дар саҳифаи иҷтимоии шумо бисёр хӯрокҳои гуногун, як сагча, як гурбача, яъне пишак, агар гӯем як пишак, ягон чӣ бошад, агар албатта ин хеле хуб мешавад ба шахсан шумо, лекин аз ҷиҳати кордиҳанда ин на он қадар хуб мешавад. мегӯяд ки аҷоиб будааст. барои ҳамин ман бисёри тренингҳо мегузорем, ба ҷавонон мегӯем ки ҳаракат кунед ки вақте ки шумо ҳамчунин дар фейсбук, дар инстаграм ҳастон, шахсан шумо уже медиа личнест мегӯяд, шахси медиа мебошед ва эҳтиёт шавед ки ба чӣ ки нагӯед, чӣ ки паҳн накунед дар маълумоти худатон, дар саҳифаи иҷтимоии худатон, дар мессенҷерҳо, шумо ба ин ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ҳатмӣ надонистани қонун аз ҷавобгарӣ кашида наметавонанд. ва ман ба шумо як омор мебиёрам. дар бо ташкилот як тадқиқот гузаронида будем ки ваҳо як аҷоиб хулоса омарданд. тадқиқоте ки мо гузарондем дар Осиё марказӣ, шахсан махсус Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, ман ба шумо як камтар омор медиҳам бар истифодабарии интернет байни ҷавонон.
дар Тоҷикистон зиёда аз 55% ҷавонон махсус истифода мебаранд интернетро барои суҳбат кардан қатъи дӯстон ва хешу табор. зиёда аз 33%шон онҳо вақтшонро сарф мекунанд барои дидани ягон видео, гӯш кардани ягон мусиқӣ ва вақтшонро умуман сарф мекунанд ба нигоҳ кардани филмҳои гуногун. 37% барои махсус истифода мебаранд интернетро барои хондани ягон хабарҳои ҳозира, барои гирифтани маълумот ва 33% вақтшонро сарф мекунанд ҷавонон барои дарс омӯхтан ва гирифтани маълумотҳои нав, донишҳои ҳозири замон ва 36% онҳо истифода мебаранд барои ҷустуҷӯи маълумотҳои гуногун. ва шахсан дар як рӯз ҷавонон 2 соату 32 дақиқа вақтшона сарф мекунанд дар интернет. ин аҷоиб аст. Агар муқоиса кунем Ӯзбекистон қатъи, онҳо дар як рӯз 2 соату 43 дақиқа вақтшона сарф мекунанд. Лекин дар муқоиса Ӯзбекистон агар Тоҷикистон гӯем агар, онҳо 75% вақтшона бисёртар сарф мекунанд қатъи суҳбати дӯстон ва хешу таборон. ва нисбати дигар маълумотҳо мо дар дараҷаи якум ҳастем. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки мо нисбати додаҳои худамон, нисбати маълумотҳои шахсии худ, нисбати ҳарами рақамии худ тоҷи бепарво ҳастем. оё умед аст ки ҷомеаи мо ба наздикӣ масалан дорои салоҳияти рақамӣ мешавад ба тарзи пурра гӯем агар? ман хеле мехостам ки ҷавонони мо, мардуми мо оянда дар бораи паҳн кардани маълумоти шахсӣ эҳтиёт бошанд ва боварӣ комил дорам ки оҳиста оҳиста ма бо ҳамин чиз омада истодаем ки онҳо фаҳмида истодаанд ки на он қадар маълумотҳои шахсии худро ба омма ва ба ҷомеа яъне паҳн кардан лозим аст, ҳатмӣ аст ва ҳозира ҳолат агар муқоиса кунем на он қадар аст. шахсон иҷозат паҳн мекунанд. мисоли оддӣ, вақте ки шумо ягон барномаро дар телефони худ пайваст мекунед, он ҳатман мепурсад ки оё шумо иҷозат медиҳед барои ин барнома дар омадан ба фото, яъне аксҳои худ, барои шунидани овози худ ва контактҳои худ. Ин мисоли оддӣ ва мо дониста надониста ҳам гуфта мегирем. вақте ки мепурсад оё шумо иҷозат медиҳед ки ҷустуҷӯи шумо дар куҷо ҳастед, иҷозат медиҳед, мо дониста надониста ҳам мегӯем. вақте ки ҳам мегӯем, ин барнома кор мекунад. ман дар ин масъала ман як тавсия медиҳам ки дар ҳамин ҳолат вақте ки барнома ба шумо ҳатмӣ зарур бошад, якбор фикр кунед ки то кадом дараҷа шумо истифода буда метавонед ё не. як мисоли оддӣ қатъи ман шуд, ҳамчунин ман тренери саводи рақамӣ бошам, як одамои як ба дастҳои қалабоф омадам, ҳисса гуногун, агар иҷозат диҳед ҳаминро нақл кунам. ман ду фарзанд дорам. яктишон фарзанди калоним, синнашон 3 сола. ва дар интернет ман дидам ки як махсус сайте аст ки ба бачаҳое ки синнисон 3 сола барномаи тарбиятдиҳанда, агар гӯем агар бепула ки паҳн мекунанд ва барои шинос шудан мо бояд ки маълумотҳои шахсии худро паҳн кунем ва ҳамчунин корти миллиро рақамоша. вақте ки ман дида баромадам махсус ҳамин сомонаро, ба ягон вай набуд ки ба ман як хатар бошад. дидам як ҳаст, маълумотҳо дуруст хонда баромадам. лекин ман як коре кардам ки маълумотҳои корти худро пайваст кардам унҷа ва аз суратҳисоби худ як вақт пули муайянро гирифтам ва он маълумоте ки ман хостам гирифтам. лекин вақте ки пас аз 3 рӯз ба ман сообщение мебиёд ки аз корти суратҳисоби шумо $29 минус карда шуд. ман гуфтам ба ҳаяҷон омадам, гуфтам барои чӣ? баъд ба хотир омад ки ман шахсан карти суратҳисоби худро, корти миллиро, ҳамчун виза ба ҳамун сайт паҳн кардам ва ҳатмӣ гирифтам, навистам ба ҳамин сайт, гуфтам ки кӯмак кунед ки азбаски маълумотҳои шахсии ман ба дигарҳо саҳем тарафу
панд шуда ҳастанд ва ба ман кӯмак кунед. Пас аз як рӯз мегузарад онҳо ҷавоб намедиҳанд ва барои бехатар кардани ҳамин ҳолат ман ба Алиф бонк ки ҳамчунин гирандагии ҳамин кортаи аз ҳамин бонк ширкат ҳастам занг зада гуфтам ки карти монро маҳкам кунед. лекин аҷоибош чӣ буд ки ман барои чи ина хурсандона гап застодам он $29 ки аз ман гирифт дар шоти ман ягон сум набуд. ва он бечорако ҳаракат карда 2-3 маротиба пуламро гиранд, лекин афсӯс ваҳо вай хӯрданд, шикаст хӯрданд аз баски пул набуд. ва ин мисоле ки ман ина гуфта истодам, на бас ки шумо ҳамчун тренер ҳастон, на бас ки шумо мардуми оддӣ ҳастон, мо аз ҳамин ҳолат ҳама мо дар хатар ҳастем. эҳтиёт шавед, ранги мамбарин истифода баред вақте ки шумо суратҳисоби худ метед, эҳтиёт шавед ки барои кортҳои худ, визаи худ дар пули муайян дошта бошед, на он қадри пули бисёр бошад, аз бас ки ман шумо намедонем ки суратҳисоби мо ба куҷо мера. барои ҳамин вақте ки шумо хариду фурӯш мекунед дар интернет, он пуле ки махсус дар кор ба ҳамин гирифтани ҳамин хариди ҳамин чиз маҳсулот шумо гирифта бошед, хуб мешуд. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. хуб, инҷо ки мо дар бораи саводи рақамӣ суҳбат карда истодем, бед як таваҷҷӯҳ мекунем бозам ба шабакаҳои иҷтимоӣ ки имрӯз масалан теъдоди истифодабарандагону теъдоди масалан муштариёнаш рӯз ба рӯз зиёд мешавад. ван имрӯз мо медонем ки ҳарчанд анакамон маълумотҳои шахсиро нашр кардан хатар дорад, аммо новаста аз он боз дидаву дониста масалан нашр мекунем рақами телефон, сину сол, ҷои истиқомат, ҷои таваллуд, ҷои кор, акс, видео, ҳама чиро нашр мекунем. умуман нашри ҳамин гуна маълумотҳои дораи масалан шахсиятам чӣ хатар дошта метавонад барои худи ҳамон истифодабаранда? ташаккури зиёд ба савол. як саволи аз ҷиҳат агар фикр кардем, яке аз муҳимтарин саволҳо мебошад ки вақте ки ман беж аз ин гуфта гузаштам, надонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекунад ва мисоли он аст ки вақте ки шумо паҳн мекунед маълумоти шахси худро, рақами телефони худро, шахсони қаллоб истифода мебаранд ба масалан падару модарони шумо, ба хешу табори шумо мегӯянд ки духтари шумо, фарзанди шумо ё хешу табори шумо ба як ҳалокат фаромаданд, хеле хуб мешуд ки шумо ба мо ба кӯмаки ҳамин хешу табори худ ягон сум пул фирсонед. суратҳошонро мепартон, телефонашонро мегӯянд, ҳама маълумоте ки дар шумо шахсан дар саҳифаи иҷтимоии худ паҳн кардед, онҳо бар зидди шумо истифода мебаранд барои гирифтани пул аз хешу табори шумо, на балки аз шахсан аз шумо. ва дар ҳамин ҳолат агар тасаввур кунед, он шахс дар ҳолати нохуш фаромадагӣ бошад ягон хешу табори худамо, мо фикр намекунем ки занг задост, ки ҷо занг задост ва ҳаракат мекунем ки кӯмак расонем, аз баски хешу табори худамо ҳастанд ё фарзанди худамо ҳастанд. ва ҳамин ҳолат бисёр одамон ба ҳамин фаромадагӣ ҳастанд. шахсан бисёр шиносои худам вақте ки ман ҳамин мегӯянд ба телефонҳои мо сообщение мебиёнд, мегӯянд ки суратҳисоби худро, паролашро ба ҳеҷ кас надиҳед ва шахсан ба кормандони бонкам ҳамчунин нагӯед, ва лекин барои тасдиқ кардани шахсияти шумо ба мо ҳамин кодро гӯед, мо нахонда то охираша нарафта уже ҳаракат мекунем ки бисёртар худамо бехатар кунем, лекин баръакс мешавад. ва бисёр шахсоне ки ман якшон дидаги будам ҳамчунин, онҳо аз суратҳисобашон маблағҳои бисёр калон гум кардаги будам. барои ҳамин ман гуфтани ҳастам ки аз куҷо маълумот гирифтанд ҳамин шахсони қаллоб? аз шахсон махсус саҳифаи иҷтимоии шумо, ё ин ки дар ягон барнома ё ягон бозӣ сабт кунед, онҳо маълумоти шуморо мепурсанд, шумо дар он ҷо медиҳед ва мегиранд, истифода мебаранд бар зидди шумо. эҳтиёт шавед. ки умуман дар маҷмӯъ гуфта мумкин аст ки дар истифодабарии шабакаҳои иҷтимоӣ бояд ҳар як нафар эҳтиёткор бошад нисбати анакамон маълумотҳои шахсии худаш. бале, як илова кунам, дар он ҷо вақте ки дар фейсбук шахсан гӯем, агар як ҳолат аст ки як пункт аст, мегӯяд маълумотро ба кӣ паҳн кунем, шахсан барои худатон ё ин ки дӯстонатон ё ин ки барои ҳама. ва барои ҳамин мо эҳтиёт шуда мо бояд ки фикр кунем ки он маълумоте ки ман паҳн мекунам ба кӣ мерад. ва ҳамчунин дар инстаграм агар гӯем, дар он ҷо профили маҳкам аст, пӯшида. Ба фикри ман ин хуб аст.
аз бас ки шахсони бегона ба профили шумо даромада наметавонанд. лекин мо эҳтиёт бошем ки ба дӯстоне ки дар фейсбук дорем, дар инстаграм дорем, мо бояд ки ҳар якчона шахсан донем, на балки зиёда аз дӯстони 1000-2000 ё нафар масалан дӯстоне ҳастанд ки никнеймҳои гуногун доранд, гуфта намегузарам. лекин эҳтиёт шавед. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. хуб, умана бед муайян мекунем ки истеъмоли рақамиян чӣ маънӣ дорад ва ки истеъмол кунандаи рақамӣ шуда метавонад ба андешаи шумо? Ташаккур. Истеъмол кунанда ҳамаи мо. ҳама мо шуда метавонем. Акнун чӣ? Он маълумотҳо ки дар сомона дар интернет ҳаст, ҳамин чиз маҳсулот ҳисоб карда мешавад. Он чизе ки набинем дар интернет. ин ки оё мо дорои саводи рақамӣ ҳастем ё не, бо такя ба кадом меъёр ё критерияҳо баҳогузорӣ кардан мумкин аст ки мо масалан ман ё ки як нафари дигар дорои саводи рақамӣ аст, масалан чӣ гуна муайян кардан мумкин аст ҳамин чизро? Ташаккури зиёд. Хеле саволи муҳим мебошад. Айни замон мо бисёр фикр мекунем ки ману шумо саводи рақамӣ дорем. Албатта дуруст, лекин ҳар як дониш меъёри худро дорад ва дараҷаи худро дорад. вақте ки шумо дар бораи саводи рақамӣ гап мезанед, оиди дониши ки доред то кадом дараҷа хуб мебошад ё не. Мисоли оддӣ, дараҷаи якум ин истифодабарии телефонҳо, ё ин ки истифодабарии ҳамчунин гуфтагим принтер, телефон, компютер, онро шумо кушода метавонед. Агар имконият шавад, агар суратҳоро дар он ҷо паҳн карда метавонед ва ҳар як гуфтост ки ин яке аз дараҷаи онҳо мебошанд. сеюмаш ин мебошад ки агар бо тариқи телефони худ шумо ягон видео сабт мекунед ва истифода мебаред барномаҳои ҳозиризамон, мисолан барое ки ҳамчунин овози худро хубтар кардан, масалан ё ин ки сабти видео худ дуруст карда ва баъзе ҷойоншо ки шумо фикр мекунед ки ин зарур нест, онро бо тариқи барномаи телефони худ ё дар барномаи компютери худ онро дароварда ислоҳ карда тавонед. Ин нисбати шахсони дигар ки ин чизро наметавонанд ба як дараҷа шуморо боло мебарад. Ва ҳамчунин агар охирон агар гӯем ки дар кадом ҳолат шумо худатонро ҳамаҷиҳата фикр мекунед ки шумо чӣ мегӯяд шахси масъул дар соҳаи саводи рақамӣ бошед, ин ҳамчунин навиштани кодҳои гуногун, ин ҳамчунин ранги программистон агар гӯем ҳам хато намекунем. Лекин бо забони як махсус пандҳои бисёр аҷоиб ҳастанд бо забони русӣ мега иҷозатед гӯям, нет предела совершенству. чӣ қадар мо бисёр хонем, чӣ қадар мо ҳаракат кунем ки бо тариқи барномаи муосир, ба кодҳои гуногун, барномаое ки ба мо имконият медиҳад, ҳамин қадар саводи мо баландтар мешавад, оиди саводи рақамӣ. ҳамин аст ки мисоли оддӣ бо агар гӯем, агар истифодабарии барномаҳо бо шахсан бе истифодабарии кӯмак агар барномаи дигар гӯемам, ҳамчунин бо баланд гуфта мешавад. ташаккури зиёд. ман як саволи дигар, ҳарчанд ба ин савол як қисман посухам гуфтем, боз мехоҳам ки пурратар ҳамин чиза шаҳр дода тавонем ки масалан сатҳи пасти саводи рақамӣ барои корбари интернет чӣ хавфу хатари масалан муҳим дошта метавонад? Ташаккури зиёд. вақте ки мо бори дигар камтар такрор гуфта мегузарем аз саволи пештари худ, якумаш шумо худатон на балки шахсан худатонро ба хатар мерасонед, балки гиду атрофи шуморо, яъне дӯстон, хешу табонон. ин якум аст. дуюмаш он маълумотое ки шумо паҳн мекунед, надонистани саводи рақамӣ агар ҳамчунин гуфта гузарем, бар зидди шумо истифода мебаранд, яъне ба шумо занҳои гуногун мешаванд, аз сурати ҳисоби шумо масалан маблағи муайян гирифта шавад масалан, ё ин ки он аксое ки шумо намехостед дар дигар ҷо паҳн шавад, ё ин ки аксҳои фарзандони шумо ё хешу табори шумо онҳо мегиранд, иҷоза истифода мебаранд, аз шумо намепурсанд ва дар ҳамае ки агар масалан гӯем агар видеоҳои бемаъно аз чорчӯба берун истифода буданашон мумкин аст. мисоли оддӣ агар гӯем ҳозири замон бисёр одамҳо ба
гирифтани пулҳои осон гӯем агар вай шудагӣ ҳаракат кардосиянд шахсони қалоб истифода мебаранд ҳамчунин аксҳои ва видеоҳои шахсони машҳуре ки дар мардуми тоҷик мешиносанд онҳоро маълумотшонро мегиранд ва ба барои ҷалб кардани шахсони гуногун барои худ истифода мебаранд ва фикр мегӯянд ки ин шахс истифода бурд ва ба дараҷаи як маблағи муайян соҳиб гардид ва мо фикр мекунем ки ин шахсро мо медонем мешиносем ва бовар мекунем ки ин чин истифода будааст мо метонем барои ҳамин мо бояд ки эҳтиёт бошем бовар накунем сирро бидон дар мавҷи 157 FM ташаккур зиёд як саволи охирон барои аз нигоҳи рақамӣ босавод шудан истифода барандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ё худ корбарони интернет масалан чӣ кор карданашон мумкин аст масалан аз куҷо омӯхтанашон мумкин аст ба куҷо муроҷиат кардан мумкин аст маслиҳати шумо ташаккури зиёд дар оғоз дар анҷоми баромади худ ман мехостам ки ба мардуми мо ба ҷавонони мо ки соҳиби телефонҳои ҳозиризамон ҳастанд ки имконият доранд ба даромадани сомонҳои гуногун ба интернет онҳо якум дараҷа онро истифода баранд интернет вақте ки мо калима интернет мегӯем ин ҳамчунин на бадбахтӣ аст на хубӣ аст ин вобаста аст аз тарафи истифодабаранда то кадом дараҷа мо истифода мебарем то ҳамон қадар интернет ба мо кӯмак мекунад ё бар зидди мо мешавад ва тавсияи ман ба ҷавонони мо он аст ки вақте ки ҳозир мумкин шумо тасаввур карда бошед ки истифодабарии саҳифаи иҷтимоӣ ё ин ки инстаграм фейсбук ин ҳамчунин инро мо вай кунем маҳкам кунем хат кунем не ин баръакс мо бояд ки дар замони муосир пешқадам бошем азбаски тамоми технологияи муосир бо тариқи интернет пайваст мешавад бо тариқи интернет мо метавонем маълумотҳои гуногун дониши худро баланд бардорем ва як чизро гуфтанӣ ҳастам ки мо бояд ки саводи рақаминро аз махсус сомонҳое ки тасдиқкунанда мебошанд мисол радио газетаи худамо телевиденияи худамо ки махсус ба ҷавобгарӣ кашида метавонад ва мо муроҷиат карда метавонем ки мегӯем ки ман ин маълумотро аз ҳамон шахси масъул ё ин ки ширкати масъул гирифтам ва ҳар яке мо ману шумо медонем ки он шахсоне ки дар шабакаҳо симои мустақил фаъолият мебаранд кор мекунанд онҳо пеж аз ягон маълумотро паҳн кардан онро ҳама ҷиҳата месанҷанд таҳлил мекунанд дуруст гуфтед бале барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам ки маълумотҳое ки мо оиди саводи рақамӣ ва дигар мехоҳем агар шунидан мо бояд ки якум дараҷа ба саҳифаҳои расмӣ нигоҳ кунем дуюмаш вақте ки мо истифода мебарем саҳифаҳои иҷтимоиро мо бояд ки ҳамаҷияти худамонро муҳофизат кунем мисоли оддӣ ин рамзи мо аст дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мо ҳаракат кунем ки рақами телефони худро ё номи худро намонем мо ҳаракат кунем ки рамзи мо беҳад душвор бошад барои шикастиҳо мисоли оддӣ ман ба шумо мегӯям ман ҳамчунин истифода мебарам худам ва дар клавиатуре ки мо истифода мебарем ман ҳаракат карда онро бо забони англисӣ мегузаронам лекин як калимае ки менависам ки бо забони тоҷикӣ ва сабт мешавад ҳамин калимаи тоҷикӣ ман бо истифодабари ҳарфҳои англисӣ ё шахсан вақте ки мебинад одам намефаҳмад ки чӣ гуфтагӣ лекин ман шахсан медонам ин якум тавсияи ман дуюмаш тавсияи ман он аст ки мо ҳаракат карда истем ки дар саҳифаи иҷтимоии худ ё ин ки дар почтаи худ ҳаракат кунем ки рамзҳои гуногун монем онҳо такрор нашаванд лекин он рамзҳое монем ки дар хотир дорем на балки як рамзро мондем пагаш аз хотир баромад сеюм ҳозира барномаҳо ҳамчунин бар зидди мо аст лекин ҳамчунин ба бехатари мо бисёр кӯмак мекунанд яке аз онҳо ин аз тарафи ширкати Google агар гӯем паҳн карда шудагӣ духетапна аутентификатсия мегӯем лекин ман барои чӣ инро дар дараҷаи сеюм гуфта истодам на он бисёри касон инро истифода бурӯз карда наметавонанд истифода барем ин двухетапна аутентификатсияро вақте ки шумо медонед ки ба худатон комил доред ки инро истифода буда метавонед
беҳад хуб мешавад. Лекин медонед, фикр мекунед ки инро истифода бурда наметавонед, ҳаракат накунед, азбас ки вақте ки шумо ягон чизро надонед, агар он маълумотое ки шахси шумо ба шумо лозим аст дар ҳамин почтаи худ ё ин ки дар саҳифаи иҷтимоии худ мумкин аз даст диҳед. барои ҳамин ман ба мардуми мо, ба ҷавонони мо гуфтанӣ ҳастам ки саводи рақами худро ҳамеша баланд бадоред, интернетро истифода баред ба ҷиҳати хубӣ аз ҷиҳати шумо, вақтонро сарф кунед ба ҳамчуни дамгирӣ. ин аз ин бе ин намешад. лекин дар вақте ки ман оморро гуфтам, дар як рӯз 2 соату 32 дақиқа ки дар ҷавонон имрӯз вақтшон сарф мекунанд, ҳаракат кунед ки 2 соати онро барои гап задани хешу табор, дӯстон ва асосан гирифтани дониш саб кунед. Мондагии 32 дақиқа метавонед ба ягон чизе ки шумо хоҳед марҳамат сарф кунед. ташаккури зиёд. Ташаккур зиёд барои иштирок ва як суҳбати самимӣ. боварӣ бар он дорем ки имрӯз аз ин суҳбате ки мо доӣ кардем, шунавандагон ба як маълумоти заруриро ба худашон мегиранд ва дар истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоӣ боз ҳам бо масъулият мешаванд. Ташаккур зиёд. Шунавандагони азиз, мо имрӯз дар мавзӯи саводи рақамӣ ва аҳамияти он суҳбат кардем ва дар меҳмонии мо ҳузур доштанд Далер Қосимов, тренер оид ба саводи рақамӣ. шунавандагони азиз, хотиррасон мекунем ки мабоди мазкур бо кӯмаки мардуми Амрико ки аз тариқи Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонда мешавад ва дар чорчӯбаи лоиҳаи Медиакам ки аз ҷониби Интерньюз бо дастгирии молиявии USAID амалӣ мекардад, омода шудааст. ширкати телевизион ва радиои садои Хуҷанд барои муҳтавои барнома масъул буда, шарт нест ки он мавқеи USAID ё ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро инъикос намояд. ин лоиҳаи сиробидон буд ки шумо тариқи радиои садои Хуҷанд рои мавҷи 157 FM гӯш кардед. То барои навбати, худо нигаҳбонатон. хайр.